дар шаҳру деҳоти Исфара ҷиҳати иҷрои дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи самараноки замин ва захираи маводи ғизоӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. аз як замин гирифтани 2-3 ва зиёда аз он ҳосил аз афзалиятҳои сиёсати кишоварзии мамлакат буда ҳамзамон аз омилҳои муҳими таъмини шоистаи амнияти озуқаворӣ маҳсуб меёбад. дар расидан ба ин ҳадафи олии стратегӣ гузарондани кишти такрорӣ ва такрористеҳсол аҳамияти хоса дорад. бо назардошти ин дар майдонҳои баъди ҷамъоварии ҳосил холишудаи хоҷагиҳои кишоварзию деҳқонии шаҳри Исфара раванди кишти такрории зироатҳо идома дорад. дар ин радиф сокинони 12 ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти Исфара бошанд заминҳои назиҳавлигии хешро барои кишту парвариши меваву сабзавот истифода бурда аз ҳосили ба дастовардаи худ маводи ғизоиро захира менамоянд. дар робита ба дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони ҷамоати деҳоти Навгилем низ ба масъалаи истифодаи оқилонаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ ва омодагӣ ба давраи зимистон аҳамияти ҷиддӣ зоҳир карда бо истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷудаю дастрас чун анъана тибқи эҳтиёҷ барои аҳли оилаи худ маҳсулоти гуногунро захира намуда истоданд. сокини ҷамоат Мавҷудахон Эрматова мегӯяд ки захираи маҳсулот анъанаи хуби миллати тоҷик буда бояд ҳар як оила бо истифода аз имконоти худ маҳсулоти барои рӯзгор заруриро нигаҳдорӣ намояд. ин зани соҳибтаҷриба ҳамасола бо истифодаи оқилонаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ намудҳои гуногуни меваю сабзавот парвариш мекунад ки эҳтиёҷоти оиларо бо маҳсулоти кишоварзӣ таъмин менамояд. мо занҳои деҳот аслан ба ғайр аз меваю консерваҳо боз донагиҳоро низ захира менамоем. мош, лӯбиё, нахӯд инҳо аз витаминҳо бой мебошад, барои саломатӣ фоидаи бисёр дорад. мо донагиҳоро тоза кара аз сангу тухмҳои алафҳои бегона тоза кара инҳоро ба хурмачаҳои сафолин меандозем. ин хурмачаҳо хосияти хуб нигоҳдорӣ дорад. солҳои дароз мо инро нигоҳ дошта метавонем. имрӯзҳо Мавҷудахон Эрматова ва аҳли оилааш ҳамзамон бо истифода аз фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ аз меваю сабзавот, шарбату хӯришҳо омода намуда маҳсулоти консервагиро барои фасли зимистон захира карда истоданд. одатан мо занҳои Навгилем помидорро дар фасли тобистон реза карда мехушконем. ҳоло мо ин помидорро бо воситаи ҷоз кофта истодаем. ин помидори кофташударо мо ба бонкҳо захира карда барои зимистон мемонем. барои саломатӣ хеле фоидовар мебошад, чунки мо инро дар фасли зимистон барои пухтани хӯрокҳо ба монанди шавла, шулла, шӯрбо истифода мекунем. помидори хушккардашудаи кофташуда беҳтар аст аз хамираҳои кимиёвии ҳозира, чунки дар таркиби ин помидори кофташудаи хушккардашуда хеле витаминҳои барои саломатии инсон фоидовар мебошад. илова бар ин дар анбори оилаи Эрматовҳо барои муддати муайян орду равған, биринҷ, шоливу гандум, пиёз ва дигар маводи ғизоӣ захира карда шудааст. дар истифодаи мақсадноку босамари қитъаҳои замини ёрирасони шахсӣ ва ҳам майдончаҳои наздиҳавлигӣ сокинони деҳоти Навгилем таҷрибаи ғанӣ дошта баробари таъмини аҳли оилаи худ ҷиҳати бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ғанигардонии бозорҳои истеъмолӣ низ саҳми фаъол мегузоранд. ҳамин гуна аз меҳнати садоқатмандона ва муносибати дилсӯзонаи мардуми меҳнатқарин ва деҳқонони ризқофари Навгилеми бостонӣ ба замин дастурхони сокинони ин гӯшаи файзбори диёр пурнозу неъмат гардида сатҳи некуаҳволии сокинон сол то сол беҳтар мегардад. бино бар маълумоти раёсати кишоварзии шаҳр, кишоварзони Исфара тибқи дурнамон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар масоҳати 1938 гектар аз ҷумла дар сектори ҷамъиятӣ дар майдони беш аз 1500 гектар кишти такрории зироатҳо бояд анҷом дода шавад ва ба санаи имрӯза дар сектори ҷамъиятӣ дар масоҳати 1460 гектар зироатҳо кишт гардиданд. аз ҳама муҳимаш сокинони шаҳру деҳоти Исфара моҳияти дастуру ҳидоятҳои хиратмандона ва ояндабинонаи пешвои муаззами миллатро ҷиҳати зарурати захира намудани маҳсулоти ғизоӣ барои 2 соли оянда ба хубӣ дарк карда дар ин самт ҳамарӯза амалан корбарӣ доранд, зеро ин тадбири оқилона дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва беҳдошти сатҳи зиндагии мардум нақши муҳиму муассир дорад.